ассалому алайкум бинандагони азиз, нашри ҷамъбастии барномаи иттилооти навидро бо хабарҳои дохил ва хориҷ аз кишвар манзуратон мегардонем. дар студия Тоҳир Маҳмудзода ва Ҳабибаи Комил. Салом. тавре обу ҳавошиносон пешгӯӣ карда буданд, имрӯз қариб дар саросари мамлакат боришот ба амал омад. Дар аксар минтақаҳои ҷумҳурӣ имрӯз барф борид. махсусан бориши барф дар минтақаҳои кӯҳии мамлакат пуршиддат аст. чунин вазъи ҳаво дар ҷумҳурӣ то кай идома мекунад ва кай мо рӯзҳои офтобию гармро интизор шавем? ҷузъиёти бештар дар матлаби хабарнигорони мо. тавре қаблан иттилоъ дода будем бориши барф ва сардие ки пешгӯӣ гардида буд аллакай аз омаданаш хабар дод. аллакай аз ҳамин рӯз сар карда тағйироти мазкур дар вазъи боду ҳаво мушоҳида мегардад ва ҳамин гуна дигаргуниҳоро коршиносон то 23 январ пешгӯӣ мекунанд. тибқи пешгӯии агентии обуҳавошиносии мамлакат оғоз аз имрӯз дар бештари минтақаҳои ҷумҳурӣ ҳарорати ҳаво рӯ ба пастшавӣ оварда дар баъзе ноҳияҳо боридани борон ва дар баъзе аз шаҳру навоҳии кишвар ба барф табдил гардидани он дар назар аст. дар натиҷаи ҳаракат кардани мавҷи навбатӣ боз 22 ва 23 дар қисми зиёди ҷумҳурӣ ҳаво ноустувор гардида бурдани боришот дар водиё боронбарф дар қисматҳои кӯҳӣ асосан барф пешгӯӣ карда мешавад. дар ин давра рӯзи 22 ва 23 дар қисми зиёди водиҳо ҳарорати ҳаво паст гардида аз 2 то 7 дараҷаро ташкил хоҳад дод рӯзона, вале шабона бошад эҳтимолияти то 3 дараҷа хунук шудани ҳаво дар ин рӯзҳо аз эҳтимол дур нест. рӯзҳои 22-23 боз дар натиҷаи абрно гаштани ҳаво ва бурдани барф дар ин минтақаҳо ҳарорати ҳаво аз 3 то 8 дараҷа сард хоҳад монд. рӯзи 24 ва 25 боз дар қисми зиёди ҷумҳурӣ ҳаво тағйирёбанда, вале асосан бебориш аст. инчунин дар натиҷаи бурдани боришот дар рақбаҳо ва шоҳроҳҳои кӯҳӣ, яхбандӣ, туманфароӣ ва хатари тармафароӣ ҳанӯзам то рӯзҳои 22-23 аз эҳтимол дур нест. ба иттилои кормандони агентии обуҳавошиносии кишвар шуруъ аз имрӯз то пагоҳ чунин вазъ дар кишвар боқӣ мемонад ва дар баъзе минтақаҳои кӯҳӣ бориши зиёди барф ва фаромадани туман вуҷуд дорад. ҳамчунин дар баъзе минтақаҳои ноҳияҳои тобеи марказ ва вилояти хатлон бориш шиддат гирифта, дар ағбаву доманакӯҳо фаромадани тарма дар назар аст. тибқи пешгӯиҳои агентии обу ҳавошиносӣ рӯзҳои охир низ вазъи номусоиди обу ҳаво дар назар дошта шудааст ва боришоти барфи зиёд дар минтақаҳои кӯҳӣ эҳтимолият дорад ва вобаста ба ин вазъ эҳтимолияти тармафуроӣ низ дар ин шоҳроҳҳое ки аз мавзеъҳои минтақаҳои кӯҳӣ мегзаранд мушоҳида мегардад. инчунин дар ин рӯзҳо ҳавои барфию боронӣ дар шаҳри душанбе низ ҳукмфармоӣ хоҳад кард. ба маълумоти агентии обуҳавосанҷии кишвар ҳарорати ҳаво чанд рӯзи дигар тағйирёбанда боқӣ монда, эҳтимоли ба амал омадани яхбандӣ дар роҳҳои автомобилгард вуҷуд дорад. аз ин рӯ мутахассисон ба шаҳрвандон тавсия медиҳанд ки дар ҳама ҳолат омода бошанд ва барои саломатии худ аз эҳтиёт кор бигиранд. садда аз қадимтарин ҷашнҳои миллии мардуми мо ба ҳисоб меравад. вобаста ба он ки барзгариву кишоварзӣ аз қадимтарин пешаҳои тоҷикон дониста мешавад, садда дар ҳаёти мардум аз замонҳои қадим нақши муҳим дошт. дар ин рӯз деҳқонон маҳсулоти захиракардаашонро ба намоиш мегузоштанд ва омодагӣ мегирифтанд барои кишту кори навбатии саҳроӣ. хушбахтона ин анъанаи зебо дар замони соҳибистиқлолӣ аз нав эҳё гардид ва ҳамасола аз нимаи дуюми моҳи январ сар карда дар мамлакат садда ҷашн гирифта мешавад. имсол аз аввалинҳо шуда дар шаҳри Турсунзода ба ифтихори ҷашни садда чорабинӣ ташкил карда шуд. ҷашни садда дар шаҳри Турсунзода бо риояи суннатҳои аҷдодӣ ва шукӯҳу шаомати зиёд таҷлил карда шуд. макони баргузории чорабинӣ бахшида ба ҷашни садда ки назди кохи дӯстӣ интихоб гардида буд, қабои хос ба расму овини мардумиро дошт. дар ин чорабинӣ намояндаgoни мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳр, кормандони корхонаву ташкилот ва доираи васеи сокинон, хоса деҳқонон иштирок доштанд. маҳсулоте ки дар ин намоишгоҳ ба мараз гузошта шуда буд, аз фаровонӣ ва заҳмати содиқонаву софдилонаи мардуми заҳматкашу меҳнатдӯсти шаҳри Турсунзода дарак медод. ба ҳунару маҳорати сокинони шаҳр ки номгӯи гуногуни маҳсулоти кишоварзиро тайёр ва пешкаш намуда буданд, аз тарафи иштирокдорон баҳои баланд дода шуд. соли 2021 барои кишоварзони шаҳри Турсунзода соли пурбарор буд ки нишондиҳандаи маҳсулоти кишоварзӣ назар ба соли гузашта ки хеле дар сатҳи олӣ аст. соли 2021ро бо натиҷаи хуб ҷамъбаст карданд. имрӯз дар шаҳри Турсунзода иди саддаро ҷашн гирифта истода ҳастем.
دهقانان شهر ترسونزاده تصمیم گرفتن که هر یک پارچه زمین را ثمرانه استفاده برده 2-3 حاصل از هر یک پارچه زمین حاصل گیرند و نشان دهنده ها را به نظر به سال 2021 زیاد کرده در سخن مردم شهر ترسون و جمهوری تاجیکستان فراهم کنند. در آخر چارابینی از طرف خوانندگان مؤسسه‌های تحصیلات میانه عمومی و کارمندان شعبه فرهنگی شهر ترسونزاده با حاضرین شعر و ترانه، رقص‌های جالب، سرود و موسیقی دلنواز و صحنه‌های جالب نمایش داده شد. дар шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ бо мақсади муваффақона амалӣ намудани ҳадафи чоруми стратегияи саноаткунонӣ бо суръати кишвар тадбирҳои зарурӣ андешида мешавад. аз ҷумла дар шаҳри исфараи вилояти суғд ки ҳамчун минтақаи саноатии кишвар шинохта мешавад, саноатчиён ба хотири татбиқи ин ҳадаф нақшаҳои муайянро амалӣ карданянд. ҳамкоронамон мавзӯъро идома медиҳанд. саноатчиёни шаҳри исфара тибқи дастуру супоришҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон корро ба роҳ монда дар самти амалисозии ҳадафи чоруми стратегии миллӣ ҷиҳати расидан ба ҳадафи чоруми стратегии саноатикунонӣ бо суръати мамлакат ва эълон гардидани солҳои 2022-2026 солҳои рушди саноат саҳми худро гузошта истодаанд. исфара ҳамчун минтақаи саноатӣ ба шумор рафта барои баланд бардоштани ҳосилнокии меҳнат, тайёр намудани ҷойҳои нави корӣ ва зиёд намудани маҳсулоти воридотивазкунанда ва рақобатпазири содиршаванда, ташкили корхонаҳои нав бо истифодаи технологияи замонавӣ корҳои муайяне ба сомон расонида шуда истодааст. дар ин замина дар шаҳри исфара бино ба иттилои шӯъбаи саноатӣ мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри исфара дар давраи ҳисоботӣ 6 корхонаи коргоҳҳои нави 30-солӣ бо 150 ҷойи корӣ таъсис дода шуд ки ба коркард ва бандобасти меваи хушк, истеҳсоли маҳсулоти реҷавӣ ва алюминии аввалия ва маъданҳо мебошад. чуноне ки ба ҳамагон маълум аст, соли 2021 ҳамчун соли саноаткунонӣ бо суръат эълон гардида буд. барои иҷрои ин дастури супоришҳои ҷаноби олӣ муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар шаҳри исфара низ барои рушди саноат корҳои зиёде ба анҷом расонида шуд. чуноне ки маълум аст, мо дар ин сол тавонистем 6 коргоҳу корхонаи саноатӣ аз нав сохта ба истифода диҳем ки дар он ҷо бо ҷойҳои нави корӣ соҳиб гардиданд. дар соли 2021 вобаста ба ин супоришҳо дар шаҳри исфара истеҳсоли маҳсулоти саноатӣ нисбат ба солҳои пештара хеле зиёд гардида, дар ин сол мо тавонистем дар корхонаҳои саноатӣ дар қайда омор буда ки 51 корхонаи коргоҳро дар бар мегирад, бо нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта ба 141% ҷамъбаст намоем. дар соли 2022 ки чуноне ки дар паёми навбатии худ пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон солҳои 2022-2026ро ҳамчун солҳои саноаткунонии мамлакат ироа намуданд, мо ба нақша гирифтем ки то соли 2026 зиёда аз 17 коргоҳу корхонаҳои саноатиро сохта ба истифода диҳем. дар соли 2021 маҳсулоти саноатӣ дар шаҳри исфара 186 миллиону 249 ҳазору 5 миллион сомониро ташкил дод. тибқи барномаи рушди иқтисодиву иҷтимоии шаҳри исфара барои ҳиссаи соҳаи саноат нисбат ба истеҳсоли маҳсулоти кишоварзӣ зиёд гардид. бо мақсади саҳмгузории ҷиҳати расидан ба ҳадафи чоруми стратегии саноатикунонӣ бо суръати мамлакат ва эълон гардидани соли 2022-2026 дар соли 2021 8 корхонаву коргоҳ ба истифода дода шуд. инчунин ҷамъияти саҳомии кушодаи тамохуш коркарди алюминии аввалия ва маъданҳоро бо 63 ҷойи корӣ мавриди истифодабарӣ қарор дод. боиси қайд аст ки соҳибкорон ва корхонаҳои алоҳидаи шаҳри исфара сол аз сол доираи шарикони савдои худро васеъ намуда ба ғайр аз бозорҳои анъанавии худ Россияву Қазоқистон, Ӯзбекистон ба бозорҳои Аврупову Амрико роҳ ёфтанд. дар давоми
سال 2021 از شهر اصفهان به مبلغ 137 میلیون و 719 هزار دلار آمریکایی صادرات کرده شد که نسبت به همین دوره سال گذشته 27 میلیون و 872 هزار دلار آمریکایی زیاد می باشد. نعیم جان یونسوف، صابر ایوبوف از شهر اصفهان برای برنامه اطلاعاتی نوید. 30 سال استقلال دولتی تاجیکستان و سیاست سازنده آبادکارانه پرزیدنت جمهوری بود که امروز در شهر و نواحی دوردست بناهای بلندآشیانه، مرکزهای خدمت رسانی با طرح نو، گلگشت و خیابانهای زیبا، مؤسسه‌های تعلیمی و بنگاه‌های طبی زمانوی قامت افراخته پیشنهاد ساکنان گشته است. مرکز توابتی دندان در جماعت دهات کنگورت ناحیه تیمورملیک از قبیل چنین انشاءاتی است که با طرح معاصر ساخته شده و امروزها به ساکنان ناحیه و دیگر نیازمندان با صفت بلند و با نظرداشت قاعده‌های سانیتری خدمت می‌رساند. توجه کنید به گزارش همکاران ما نظامدین عیسایی و فیروزجان قربانوف از ناحیه تیمورملیک. با بنا گشتن و مورد استفاده عموم قرار گرفتن این مرکز تبابتی همکنون ساکنان جماعت دهات کنگورت و استقامت کنندگان گرد و اطراف آن دیگر راه دور و دراز را طی نکرده بدون خرج زیادتی از خدمت رسانی‌های بلندصفت متخصصان ورزیده و دندانپزشکان صاحب ملکه استفاده می‌برند. چنانچه که می‌بینیم علاقه برای درمانیابی و پیشگیری بیماری‌های دندان تمام شرط و شرایط در اینجا فراهم گشته است. شکرانه استقلالیت میکنیم که در دهه کنگورت ما در طول 30 سال خیلی پیشروی ها دیده می شود، مخصوصا در ساحه طب. چنانچه که می بینید در اینجا انشاءات دندانپزشک از طرف صاحبکار وطنی ساخته به استفاده داده شده است. حالا خوشبختانه می توانیم ما حاجت خود را در همین دهه خودمان برآورده سازیم. فعالیت ما اساساً از روی توابت دندان و دندانهای سومی ماندن است. میزاجانی که از دهات به خود مرکز می رفتن امروز شرایط دارند که در خود مرکز دندانپزشکی ما آمده توابت خود را به یگان ممنوعیت آرامانه گیرند. فعالیت اساسی ما همین است. آینده فعالیت کارخانه دندانپزشکی ما در خود دهات جماعت کنگورت این با ممکن با پیشتر با یگان فعالیت دیگر را به ثمر رسانیم. با گفته صاحبکار محلی انشاءات مذکور با در نظر داشت طلبات زیادی اهالی با توابت دندان در دایره نقشه چهاربینی ها بخشیده به 30 سالگی استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان بنیاد گردیده 3 ماه قبل با اشتراک رهبریت عالی مملکت مورد بهره برداری قرار داده شد. همکنون ساکنان از امکانات فراهم گشته ثمراناک استفاده نموده ایستادند. من که خود زاده همین دیار هستم و خود یک مقصد داشتم که اقلا توانم با مردم این دیار خود یک خدمت خود را رسانم و یک درمانگاه دندانپزشکی ساخته به استفاده دیدم و امروز مستجاب است به شرافت پیشوای معظم ملت جناب عالی که امروز افتتاح گشته است. ما علاقه فعالیت خود را در همین درمانگاه با قدر امکان و یک شرایط‌های معین استفاده برده ایستادیم و خدمت رسانی مردم را به جا آوردیم. باید گفت که بهره خدمت رسانی سری وقتی به نیازمندان در این درمانگاه تبابتی دستگاه‌های معاصر طبی وصل و نصب گردیده است و در یک وقت در 2 حجره کاری به کار افتادگان خدمت رسانیده می شود. اساساً تجهیزات از خود خارج کشور وارد گشته است. مردم از درد دندان به ما مراجعت میکنند. وقتی که ما از نظارت میگذرانیم دندان را میبینیم در کدام حالت دندان است. ما داریم امکاناتی که اول با واسطه رنگین یعنی رنگین رسم گرفتن در همون حالت ما توابت دندان را با یک دل پر با یک خلاصه امید توابت میکنیم. در این مرکز تشخیص اولتراسادای دندان، گرفتن قالب برای آماده سازی دندان و معاینه ریشه و وضع دندان راه اندازی شده است. همچنین من بعد کندن دندان، شناندن دندان نو، تازه‌کنی و تبابت بیماری‌های گوناگونی وابسته به دندان در همین جا عملی کرده می شود. همین است که ساکنان محل از ساخته شدن چنین یک انشاءات طبی برای آنها مهم، شاد و خرسند و منت‌پذیرند. حتی ما فکر هم نمی‌کردیم که در دهه ما چنین کارخانه‌های کلان مثلا پیدا می شود یا که هم خیلی وجود می آید. ما از آنها استفاده برده می توانیم. ما از این شرایط فراهم آورده شده بسیار خرسند هستیم و می خواهیم که با همین خیلی بسیارتر شدن بگیرد دوام کنند همین صاحبکارها و همین جوانمردهای
деҳаи худамон ҳамин корҳои ободониро бо давом диҳанд. хушнуд аз онем ки имрӯз дар деҳаи кангурти мо чунин марказҳои саломатӣ бунёд гашта истодаанд. мо агар муқоиса кунем пеш вақт ин хеле шароитҳои хуб муҳайё набуд. барои як дандонро табобат кардан ё ки барои як қолаби дандонро гирифтан ҳафтаҳо сипарӣ мешуд то ин ки мо дандони худро табобат кунем. ҳоло хушбахтона бо ташаббуси ҷавонмардони бо нангу номуси деҳаи кангурт ин хеле шароитҳои муҳайё шудаанду мо омада бе мамоният дар деҳаи худамон дур нарафта табобат мегирем. маврид ба ёдоварист ки маркази табобати дандон аз тарафи соҳибкори маҳаллӣ манучер шарифов сохта шуда 5 нафар аз сокинонро ба ҷои кори доимӣ таъмин гардонидааст. биноин маркази табобатӣ аз 2 ошёна иборат буда дар баробари утоқи дандонпизишкӣ ҳамчунин дар ошонаи дуюм барои табибон манзили истиқоматӣ фароҳам оварда шудааст. ҳамин аст ки дандонпизишкони ин дармонгоҳ фаъолияти худро ба таври назаррас ба роҳ монда барои қонеъ гардонидани ҳоҷоти ниёзмандон ва босифат табобат кардани дандонҳои эшон аз таҷриба ва дастгоҳҳои замонавии васлу насб гардидаи соҳа истифода мебаранд. низомиддин исоев, фирӯзҷон қурбонов барои барномаи иттилооти навид аз ноҳияи Темурмалик. ҳизби халқи демократии тоҷикистон ҳамчун нерӯи бузурги пешбарандаи ҷамъият дар эъмори ҷомеаи демокративу ҳуқуқбунёд ва татбиқи муваффақонаи сиёсати созандаи роҳбарияти давлату ҳукумати мамлакат нақши муассир дорад. дар маркази маъмурии вилояти Хатлон аз фаъолияти кумитаи иҷроияи ҳизби халқи демократии тоҷикистон дар соли 2021 натиҷагирӣ ва нақшаҳо барои соли 2022 муайян гардиданд. ҳамкорамон Хуршеди Абдуалим аз шаҳри Бохтар мавзӯъро идома медиҳад. дар кохи фарҳанг ва маркази иттилооти шаҳри Бохтар маҷлиси ҷамъбастии натиҷаҳои фаъолияти кумитаи иҷроияи ҳизби халқии демократии тоҷикистон дар вилояти Хатлон дар соли 2021 ва вазифаҳо барои соли 2022 баргузор гардид. дар кори маҷлис раиси вилояти Хатлон Қурбон Ҳакимзода, муовини раиси ҳизби халқии демократии тоҷикистон Латифзода Асрор, раисони шаҳру ноҳияҳои вилоят, мудирони шуъбаҳои кумитаҳои иҷроияи ҳизби халқии демократии тоҷикистон дар шаҳру ноҳияҳо ва дигар фаъолони ҳизб иштирок доштанд. нахуст Миралиён Қиёмиддин раиси кумитаи иҷроияи ҳизби халқии демократии тоҷикистон дар вилояти Хатлон кори маҷлисро оғоз намуда вобаста ба ҷамъбасти натиҷаҳои фаъолияти ҳизб дар соли 2021 ва вазифаҳо барои соли 2022 суханронӣ намуда зикр дошт ки сохторҳои ҳизби вилоят дар ҳошияи татбиқи дастуру ҳидоятҳои пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар давраи солҳои 2018-2021 зери унвони якҷоя месозем аксияи ҳизбӣ эълон намуда дар баробари татбиқи чорабиниҳои идеологӣ сокинон ва аъзои фаъоли ҳизбро ба ташкили корҳои ободонию бунёдкорӣ равона намуданд. зимни мулоҳизарониҳо гуфта шуд ки хушбахтона рӯз то рӯз аъзои кумитаи иҷроияи ҳизби халқии демократии тоҷикистон бештар мегардад ки ин барои дар амал татбиқ намудани ҳадафу мақсадҳои созандаи ҳизб ва ташвиқу тарғиби корҳои ободонӣ саҳми бориз хоҳад гузошт. дар идома раиси вилояти Хатлон Қурбон Ҳакимзода вобаста ба саҳми аъзоёни фаъоли кумитаи иҷроияи ҳизби халқии демократии тоҷикистон дар таҷлили сазовори 30-солагии истиқлоли давлатӣ суханронӣ намуда аз якчанд ташаббуси созандаи ҳизбиёни вилоят ки дар доираи онҳо мардум сарҷамона баҳри ҳалли мушкилоти ҷомеа камар басанд ёдовар шуд. раиси вилоят аз дастуру супоришҳои сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ки 20 январ дар маҷлиси ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба раисони вилоятҳо ва шаҳру ноҳияҳои мамлакат дода шуда буд ёдовар гардид. ҳамчунин Асрор Латифзода оид ба муҳимтарин дастовардҳое ки дар даврони истиқлолият бо саҳми аъзоёни фаъоли ҳизб ба даст омаданд сухан гуфт. аз ҷумла иброз дошт ки дар доираи ин ҷашни фархунда ва дастуру ҳидоятҳои раиси ҳизби халқии демократии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон кумитаи иҷроияи ҳизби халқии демократии тоҷикистон дар вилояти Хатлон тавонист ба комёбиҳои назаррас мушарраф гардад. дар охир чанде аз субъектҳои пешсаф ки тибқи рейтинги ҳизбӣ ҷойҳои ифтихориро ишғол намуданд аз ҷониби кумитаи иҷроияи марказии ҳизби халқии демократии тоҷикистон ва раёсати кумитаи иҷроияи ҳизби халқии демократии тоҷикистон дар вилояти Хатлон бо ифтихорнома ва сипосномаҳои ҳизбӣ қадрдонӣ шуданд.
яке аз бандҳои муҳими паёми солонаи президенти ҷумҳурии тоҷикистон ба маҷлиси олии мамлакат ба камбудиву норасоиҳои бахши таълим ва тарбияи ҷавонону наврасон бахшида шуд. ба андешаи роҳбари давлат айни ҳол сатҳ ва сифати таълиму тарбия дар мактабҳо ба талаботи замони муосир ҷавобгӯ нест. махсусан дар самти забономӯзии наслҳои наврас бояд корҳои зиёде анҷом дода шавад, таъкид намуданд президенти мамлакат. масъулони вазорати маориф ва илми тоҷикистон дар якҷоягӣ бо намояндагиҳои худ дар шаҳру ноҳияҳои мамлакат ҷиҳати бартараф намудани ин камбудиҳо тадбирҳои иловагиро роҳандозӣ мекунанд. гузориши ҳамкорони мо аз ноҳияи Рашт дар ҳамин мавзӯъ омода шудааст. фароҳам овардани шароити мусоид ва омода намудани мутахассисони дорои ихтисосҳои баланди муосир яке аз нуқтаҳои асосии паёми пешвои миллат буд, ки вобаста ба ин масъулин шуъбаи маорифи ноҳияи Рашт бо мақсади баланд бардоштани сатҳу сифати таълиму тарбия чораҳои мушаххас меандешанд. тибқи нақша чорабиниҳои шуъбаи маорифи ноҳия дар муассисаҳои таълимӣ ба масъалаи омӯзиши забонҳои русию англисӣ диққати хоса дода мешавад. бо ин мақсад баҳри беҳтар намудани сифати омӯзиши забонҳои русию англисӣ дар муассисаҳои таълимӣ пас аз анҷоми дарсҳо машғулиятҳои иловагӣ ташкил карда шудааст. мо кулли омӯзгорони ноҳияи Рашт дастуру супоришҳои пешвои муаззами миллатро дар паёми имсолаашон дастгирӣ намуда ҷиҳати амалӣ кардани онҳо саъю кӯшиш намуда истодаем. аз ҷумла дар ҳама муассисаҳои ноҳияи Рашт кабинетҳои фаннӣ барои аз худ кардани забонҳои русӣ ва англисӣ омода карда шуданд ва омӯзгорон паи забондонии хонандагон саъю кӯшиш намуда истодаанд. дар паём таъкид шудааст ки аз устодону омӯзгорон ва падару модарон талаб карда мешавад ки диққати наврасон ва хонандагону донишҷӯёнро барои азбар намудани донишҳои муосир ҷалб намоянд. забонҳои хориҷӣ ва омӯзиши технологияи иттилоотию коммуникатсиониро ба роҳ монда онҳоро дар роҳияи донишомӯзиву меҳнатдӯстӣ тарбия намоянд. ғамхориҳои пешвои миллат мо омӯзгоронро водор месозад ки хонандагонро дар роҳияи хештаншиносӣ, ифтихори миллӣ, донандагони забонҳои хориҷӣ, махсусан забони русӣ ва англисӣ, технологияи иттилоотӣ тарбия намоем. чораҳои андешидашуда дар муассисаҳои таълимии ноҳияи Рашт бобати фароҳам овардани заминаҳои моддию техникӣ баҳри омӯзиши забонҳои хориҷӣ ки аз талаботи замони муосир бармеояд ба татбиқи дастурҳои ҳукумати ҷумҳурӣ дар ин самт мусоидат менамояд. ҳамасола қабл аз шурӯи фасли зимистон тамоми ташкилоту идораҳо махсусан муассисаҳои таълимию кӯдакистонҳо барои бемушкилӣ паси сар кардани рӯзҳои сарди сол омодагӣ гирифта ангишту ҳезум ва печҳои гармдиҳандаи барқиро омода мекунанд. аммо то кадом андоза воқеият доштани омодагии масъулинро танҳо рӯзҳои сарди зимистон муайян месозад. ҳамкорони мо аз чанд кӯдакистони ҳудуди шаҳри Бохтар дидан карда вазъи воқеии омодагии ин боғчаҳоро ба фасли зимистон санҷиданд. натиҷаи ин санҷишро дар гузориши навбатӣ тамошо кунед. мураббиҳои боғчаи бачагонаи рақами 20 шаҳри Бохтар имрӯзҳо талош меварзанд то дар дунёи кӯдаки ворид гашта бо ин дустур якон бозӣ кунанду шерхонӣ. чун барои гузаронидани фасли сармо омодагии хуб дида буданду ҳоло утоқҳояшон гарм асту шароити ба тарбия фаро гирифтани кӯдакон муҳайё. омодагӣ барои зимистони солҳои 2021-22 хуб баро монда шудааст, чунки мо 10 тонна ангишт, 8 куб ҳезом, инчунин печкаҳои барқӣ низ дорем. ҳама рӯза истифода бурда истодаем. гурӯҳҳо бо ангишту ҳезом ҳар рӯза ало карда истодаанд. фарзанди ман тарбиягирандаи ҳамин муассиса аст. ман бисёр шод ҳастам ки чунин ҳам мураббиҳои хуб доранд, таълими нағз медиҳанд ва утоқҳои гарм доранд, хӯрокҳои гарм медиҳанд. бояд гуфт ки дар ҳудуди шаҳри Бохтар имрӯз 21 муассисаи томактабӣ фаъолият мебарад ки беш аз 2000 кӯдак ба тарбия фаро гирифта шуданд. бино ба гуфтаи масъулин дар ҳама муассисаҳои томактабии онҳо ба қадри кофӣ ҳезум, ангиштсанг ва маводи сӯхт захира шуда буду ҳоло дар ҳеҷ яки ин кӯдакистонҳо мушкилии гармкунии утоқҳо дида намешавад ва мураббиҳо бо усулҳои гуногун машғулиятҳои худро ба роҳ мемонанд. дар кӯдакистонҳои шаҳри Бохтар 95 тонна ангишт ва 95 куб ҳезум ба нақша гирифта шуда буд. нақшабандӣ пурра иҷро гардидааст.
инчунин баъд аз паёми сарвари давлатамон мо дар кӯдакистонҳои шаҳри Бухтар аллакай якчанд гурӯҳҳои рӯсӣ шудаем ки айни замон кӯдакон дар ин гурӯҳҳо ба таълими забони русӣ машғул мебошанд. дар муассисаи томактаби рақами 23 шаҳр низ имрӯз шароити хуб барои тарбиятгарандагон фароҳам оварда шудааст, чун мудири ин боғчаи бачагона қабл аз шурӯи фасли зимистон дар баробари захираҳои маводи сӯхт ҳамчунин дару тирезаи муассисаро шишабандӣ карда имрӯз ҷидду ҷаҳд менамоянд то кӯдаконро дар рӯҳияи хештаншиносӣ тарбия кунанд. ҳарчанд имрӯз дар аксар боғчаҳои кӯдаконаи шаҳри Бохтар шароити таълиму тарбия хуб ба назар расида, мураббияҳои баландихтисос ва кордон бо тарбиятгарандагон кор баранд ҳам, аммо дар баъзе аз кӯдакистонҳо вазъи санитарию эпидемиологӣ хуб набуда, кадҳои хоб барои кӯдакон низ намерасад, чун дар як кат то 2-3 нафар хоб мераванд. Чунин ҳолат хусусан дар ҳамин шабу рӯз ки бемориҳои сироятии гуногун дар кишвар ҳукмфармоӣ дорад, боиси нигаронист. Либос ва ҷуздонҳои тарбиятгирандагон бошад дар рӯи фарш ҷой гирифтааст ки ин ҳама ҳолу аҳвол аз набудани ҷевонҳои либосовескунӣ дарак медиҳад. Это для верхнего белья, куртки, шапки, шарфики, вот такое. И некоторые дети переодеваются. Жемпера снимают, пижамки одевают сразу. Чьи хадарка? А больше нету? Места нету. У меня есть возможность, у меня постельное белье у нас есть, все у нас есть. Просто кровать некуда ставить. Вы видели в спальне сколько места. Если бы в спальне место было бы, с удовольствием. Родители даже сами говорят, мы принесем. Я говорю, у нас есть вот деньги родители за садик сдают, там есть отдельно на жесткий инвентарь, то есть стулья, кровати, шкафы, мы имеем право с этих денег брать. Мы сами купим, если куда-то надо ставить. Можно было бы поставить. Из-за этого только мы не можем купить. Вернее, не можем взять, потому что некуда ставить. Они говорят, в группу поставьте, а потом дети играть где будут. Потому что, я же говорю, опять же, новых детей, когда я принимаю, я говорю, вот смотрите, у нас вот столько кровати, ваш ребенок будет 3-й спать или 4-й. Потом показываю, вот у нас здесь сидят, они кушают. Не вот так сидят спокойно, немножко вот так сидят. مدیر خودش میگوید نزدش به مجلس میگذارند احتیاط باشین با همشیره تیپی داریم نگاه میکنن هر سحر قطار ما قبول میکند اکنون 3 کس ممکن نیست طبق قاعده مهری سنتری شماره معین داشته باشد و برای هر یک کودک جوانی مخصوص برای آویزون نمودن لباس و پایه‌زولوی خود و اینکه کت‌های خوب هر یک کودک در علاوه‌دگی وابسته شده باشد و اون کودک‌های تو مکتب یعنی که در مسائل تو مکتبی کودکان که به هر گونه بازی او یعنی مشغول میشوند همون بازیچه‌هایی که آنها بازی میکنند و همه روزه باید با قاعده مهری سنتری جوابگو باشد. дар кӯдакистони рақами 7 шаҳр бошад масъулин танҳо бо дидани дастгоҳи наворбардорӣ аз пайи давутози гармкунии утоқҳои тарбиятгирандагон шуданд. ҳатто дар ин муассиса аз печҳои гармдиҳандаи барқии фарсуда ки барои кӯдакон хатар эҷод мекунад фаровон истифода мегашт. дуруст аст ки дар бохшаҳои бачагона асосан кӯдакон ба таълиму тарбия фаро гирифта мешаванду нерӯи мураббияҳо низ бештар ба машғулиятҳо ва бозию тарбияи хуб додани ин дустуриякон равона гаштааст. аммо ғизои солим ҳам метавонад ақли кӯдакро расо гардонида хотирашро қавию ӯро аз гирифторшавии ҳар гуна бемориҳо солим нигоҳ дорад. пас чаро дар аксар муассисаҳои томактабии ҳудуди шаҳри Бохтар нисбати таомҳои тарбиятгирандагон ба қадри зарури таваҷҷӯҳ зоҳир намегардад? суолест ки посухи худро мехоҳад. гузориши Шаълои Аҳмадхон, Фирӯз Қурбонов барои барномаи иттилоотии Навид аз шаҳри Бохтар. ташкилоти амонатии қарзии хурди Имон Интернешнл иқдоми қарзи шуморо пардохт менамоемро ҷамъбаст намуд. дар интиҳои ин иқдом ки расо 1 моҳ ва дар 2 марҳила идома дошт, боз 3 нафар ғолиб шуданд. марҳилаи дуюми аксия аз 1 январ оғоз гардида то 15 январи соли ҷорӣ давом кард. идомаи мавзӯъ дар гузориши ҳамкоронамон. дар даври дуюми аксияи нотакрори Имон Интернешнл қарзи шуморо пардохт менамоем, боз се мизоҷи ин бонки қарзашонро ташкилот бояд пардохт намояд тавассути қуръакашии Лататрон муайян карда шуданд. ғолибон аз се минтақаи ҷумҳурӣ, шаҳри Душанбе ва ноҳияҳои тобеи марказ, вилояти Хатлон ва вилояти Соғд муайян гардиданд. дар маросими тантанавӣ масъулини бонк ғолибони даври дуюмро бо сертификат қадрдонӣ карданд. роҳбарияти Имон Интернешнл мегӯянд ки ин иқдом бо мақсади ҳавасманд гардонидани мизоҷонашон роҳандозӣ шуд ва тасмими охиринашон нахоҳад буд.
ҳадафи мо аз гузарондани аксияи имрӯза ин ҳавасманд ва баланд намудани сатҳи вафодории мизоҷон аст. имрӯз 3 нафар хушбахтонро муайян намудем ки соҳиби сертификати пардохти қарз гардиданд. дар оянда низ тасмим дорем ин гуна аксияҳоро гузаронем ва сафи мизоҷони қиматманди худро зиёд намоем. иқдоми нотакрори қарзи шуморо пардохт менамоем аз ҷониби Имон Интернешнл аз санаи 15 декабр то 15 январи соли ҷорӣ ҷараён дошт. тӯҳфаҳои асосии ин аксия 6 адад сертификат барои пардохти қарзи мизоҷон ба маблағи то 5000 сомонӣ буд. дар марҳилаи якуми аксия ки аз 15 то 31 декабр сурат гирифт, 3 мизоҷи хушбахти ин бонк сертификатҳоро соҳиб шуданд ва қарзи онҳо аз ҷониби Имон Интернешнл пардохт гардид. дар ин аксия қарзгирандагоне ширкат намуданд ки дар давраи баргузории иқдом дар ташкилот молҳоро ба қарз барои харидани техникаи маишӣ расмӣ кунонида, қарзро ба андозаи аз 1000 то 20000 сомонӣ ва муҳлати аз 12 то 24 моҳ гирифтанд. хотиррасон мешавем ки ташкилоти амонатию қарздиҳӣ пешбар дар ҷумҳурӣ Имон Интернешнл давоми зиёда аз 22 сол ба беш аз 100 000 нафар қарзгирандагон хизматрасонии хубу босифат расонидааст ва иқдомҳои наҷиби худро дар оянда низ пешкаши мизоҷонаш хоҳад кард. дар ҷаҳон нишондоди рекордии сироятёбӣ ба коронавирус ба қайд гирифта шуд, вале дар ҳамин ҳол шумораи ҳолатҳои маргбор аз ин вирус коҳиш меёбад. вобаста ба ин як қатор